Хонаи туркмено меҳмонӣ омадем. Туркмено дар Истанбул. Нигоҳ кунед, чӣ хел ҳавличашон, огородчашон, чӣ хел хушрӯ. Ина иҷа авқотҳои тайёр кардагишон. И чечевичный супая, шӯрбою моҳӣ, салаты. Ина чӣ рамо салат будай? Кисир салаты будай, хеле булғурқатӣ, моҳии килка, ну, фрукты. Бо дар иҷа якта сагчаву якта пишакча доштиян. И сагчара бинед, инаи пишакчашон будай, нигоҳ кунед. И бо дар иҷа ё хомяк доштиян. А иҷа ов хӯрдеста будай, ира бинед. Сейчас на горочку залезет и будет бегать. Дар иҷа бо дар иҷа Сан Себастьян тайёр кардагӣ будиам, бо ира бинед. Вот. Сан Себастьян мехӯрем, чойнӯшӣ.